Бародарони азиз, ассалому алайкум ва алайкум ассалом. Бародаро, и ҳамун дарёчае, ки дар борааш доим гап мезанем, ин ҳамун куприкаке, ки ягон як ҳафта пеш сел бурда будиш. Растем, айқад ягон 2 километр поён овардемаш. Ира 1-2 сол пеш соз кардем. Ростӣ, дарёча ҳозир мебинӣ, вақти салқинии ҳавой хомӯшай. Дар бораш доим гап мезанем, чихелай, чихел нест. Ай пиряхҳо сар мешава, ҳаво гарм кард, тобистон борон борид, дар баландкӯҳҳо сел меояд. Селе ки иҷа меояд, дар ягон ҷо намеояд. Ҳами хели дарёчае гуфтаистем, ҳами хели дарёча дар Тоҷикистон дутаай, бадтаринаш ҳамиай. Имсол, бародаро, соли сеюмай, ки ҳаракат дорем як пул бисозем. Ҳаминҷа трос дорем, троса харидем, хомутоша харидагием, баъзе оҳаноша харидем, трубаҳоро харидагием, трубаҳое, ки дар сари пул местанд, трубаҳое, дар таги семент местанд, вайро харидагием, сементҳоро харидагием. Хайр, ростӣ, боз зиндагии Тоҷикистона медонед, ки мо 100 сомона як моҳ интизорӣ мекашем. Барои ҳамин мардум чорво доранд, не ки зиндагиш барои ҳам чорвоай, картошка, дигар дигар коридагишу. Ин ҳаму рӯз хел бигум, рӯзгоршуно мебарад. Хайр, зиндагии тоҷикистона мефаҳмед, дар борашам гап назанем, дурустай. Бародарои азиз, ассалому алайкум. Бачаҳо мегӯянд, ки фақат гилдараро навор мегирӣ. Бачаҳо, гилдараи мо, бовар кунед, гилдара не, девнадарай. Наворе, ки ҳозир гузаштааст, пешаи ҳамин саҳарӣ омадем, ова соз кардем, гузаштем, рафтем марказ, майдашайда гирифтем, омадем. На, тамошо кунем раҳе, ки соз кардем, сангҳои ҳамин боло ҷар кардем, ягонташ нест, ҳамара бурдагиай. Ина сел то иҷара омадагиай, ина ҳамин пай селай. То омадем, ки раҳа вайру кард. Имсол, ба фикрам, зимистонам сел меояд, тарма намеояд, сел меояд. Ҳамин хас хошоки дарахте, ки мондем, ҳамара кан бурд. На, сангҳои буз бала монда будем дар мобайн, ягонташ нест. О, сангҳоро гирдагиай, дар ҷош дигар санг овардагӣ мондагиай. Як булдозер, як тракторе, ки ҳаминҷа раҳа соз кунад, боз 5-10 дақиқара. Яра канда будем, рост карда будем, рӯз карда будем, ки мошини калон бигзара гуфта. Не, мошин калон ягонта нагзашта, ҳамин хел монд. Дар ҳамун боло барф задагия, диде, бачо? Ана дар ҳамин ҷой якта шохна гузашт, як боруни майда гузашт, ина ҳамин харобӣ овард. Бозам гилдара, бозам девнадараи мо. Ина, бародарои азиз, ям дарава, ина гилдараи мо. Хайр, мо ҳам гузаштем пиёда, мошин ай тараф монд, бирем хона. Зинда боше, бародарои азиз, то сели дигари як соат баъда. Як азобай, хай, худтон мебинӣ. Бародаро, пула сар кардем, сохтани пула, семент гирифтем, бетонро рехтем, ай ду тараф оҳанҳоро мондем барои трос кашидан, троса харидагием, хомутоша харидагием, ҳамаш тиёра. Фақат барои мо швеллер намераса, арматур намераса, тахта, ҳамин қад чиз барои пул. Агар, бародари азиз, дастёри кӯмак, дастёрӣ дароз кунед, кӯмак бикунед, иншоаллоҳ, ки кӯмаки шумо фаромӯш нашуданист. Шахсан барои худам фаромӯш нашуданист, бародари азиз. Ҳоло аҳвол дар ин деҳа муддати чанд вақт бигӯм, ҳамеша ҳамин хелай. Пула сар кардем сохтаниша, бародаро, 3 сол шуд, сеюм солай, 2 сол шуд, сеюм сол рафтаистай, сохтан нашидаистааст. Камбудиҳо бисёранд, бародаро. Аз ин пул садҳо нафар, ҳазорҳо нафар мегзаранд. Ин навори ахироне ки ҳаст, навори ҳаминрӯзаи, бародари азиз, садҳо нафар, ҳазорҳо нафар мегзаранд. Иншоалло, ки савобшам мегирем. Барои ҳамо як кӯмак кунед, бародари азиз, ҳамин пула бисозем. Хайр, боз чӣ гуфтаниям? Зинда бошед, саломат бошед, дар ки ҷое ҳастед, зинда бошед. Рақамҳоро инҷа мемонам, дар тамос шавед. Анам гилдарай девона афигрин дар мотор, дар картери ов дурмад, пир шид. Трактор худаш япара, балонои пеш нестанд, балони қафош камтар бурмадагие, тамом, мошинму мурд. Бояд заводить кунав, ҳаракат кунав. Трактора барои заводить карданаш як риск ай. Агар ов дурмада боша, заводить кунӣ, тамом. Ин гилдара дарёчае ҳаст, ки булдозера меоранд. Вақти кор кардан булдозера меоранд, булдозер бортовой ш вайрон мешава. Дар паси як санге, ки се чор маротиба ай булдозер калонтарай, булдозер дар паси ҳамин санг ба ҷо мекунанд, мемонанд, ки пагаҳ биёем, таъмир кунем. Бегаҳ буд, пагаҳ биёем, таъмир кунем. Рӯзи дигарша меоянд, на санга меоянд, на булдозер. Булдозер, бародаро, як пораша ёфтагием, насиб бошо, нишон метиҳем, якҷоя тамошо мекунем. Кандем камтаракша, дар таги регай. Камтар вақт шава, мерем, меканем, нишон метиҳем, бародаро, булдозере ки ҳами гилдара бурдагиай. Инам хеле, бародари азиз, боз дар бораш чӣ бигӯм? Агар дар бораш бозам иттилооти бештаре шунавидан бихоҳед, бародаро, дар канали Али Ввза дар Ютуб ҳаминҷа бозам бикӯе, видеоҳош ҳастанд, якта нестанд, бисёранд, тамошо кунед. Дар бораи ин дарёчаи гилдараи мо иттилооти зиёдтар ҳаст. Ина ҳамин хел, бародари азиз. Хеле ки мегӯянд, дар хоҷагӣ, дар хона ҳоҷатхона ҳамом надорӣ, хоҷагӣ нестӣ. Нек дар деҳае ки раҳ надорӣ, деҳа деҳа нест. Бародари азиз, боз ҳам мегӯм, рақамҳоро ҳаминҷа мемонам, дар тамос шавед. Касе ки кӯмак кардан мехоҳад, ин ҳам ободии як канори зебои Тоҷикистони азизи худмонай, бародаро. На ин ки шумо дар ин деҳа таваллуд нашудед ё ки дар ин ҷамоат таваллуд нашудед, аз инҷа несте, гапҳо нестанд, бародаро. Дар канали мо тамошо кунед, ки ҳамхели гап нест. Дар байни 400-500 видео ҳамхели гапам нест, бародаро. Ҳар касе хеле фикр мекунад, нодуруста и фикра фикр накунед. Боз ҳам, бародари азиз, тоҷикем, тоҷикзабонем, ай Тоҷикистонем, бародаро. Ҳар кас ки як гӯшаи Тоҷикистонро обод кунад, иншоалло, ҳамаи Тоҷикистон обод мешавад. Зинда боше, боз ҳам дар тамосем, саломат боше.